Ман худам ҳамаша гап мезанам. И раис чай хубай медроем, гап мезанем. Кор ҳал мешавад? Ҳо, ака. Рафтем. Ҳо. Хеле шинай омадем, а? Слушай, а. Бута ёд кардам, э. Ай, помидор баромада, э. Э, акай Ғолиб, акай Юсуф, салом алейкум. Хубе, созин. Чӣ хизмат кунам, ако? Як корзинка биёр. Ака, корзинкара мон, оли корзинка дар кор нест. Ака, мо омем ки кор кунем, ака. Овоша тал мекунам, ман метонам, ман кор кардам. Ма полкара, ака, пичин мичин мечинам, ака. Раиса гап намезани, ака, моро кор да бигира. Ако, фикр кунед ки кори шумо ҳалай. Ман қати раис як гап занам, ҳалчамодай. Э, гап нест, тонисти ба худо, молодец. Раис бачаи хуба. Ҳо. Раис, ду блогер омодай. Ғолибшоҳу Собиров. Меган кор мекунем. Хай, ба чӣ кор кардан дар курай? Агар ёро мо кор да бигирем ку, ҳам рекламамон мекунанд, ҳам савдомон соз мешавад. Ихе ки боша файрочон кард. Раис, мо омадем ки кор кунем. Ма пичин тал мекунам, ҳамаи кора даста меояд, иҷурам. На, ов мекунам, мақсад ҳама кора метонам, раис. Э, тамом, шумо аллакай кор даен. Метонед аем ҳозир бихезен, кора сар кунен. Ҳами администраторои мо 3000 сомон ойлик мегирад. Шумо дама 5000 сомонӣ ойлик метем. Мешава? Ҳам кор кунен ва ҳам дар интернет реклама кунен. Реклама кунем. Раис, мо кор мекунем. Не ки инстаграмомон удалить шидагиай. Инстаграмотон удалить шидагиай? Агар не масъалаи кор кати пага биёен, вақт надорам. Хезем броем. Раис, я 10 сум тера пулӣ кунем. Мадам 10 сум дигар.